ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои арзон ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. аз сайт Toyotaҳои Camry-ҳо, аз вагони асбобадрон ва Toyota Mark II, Toyota Corolla, Opel Sedan ва Toyota Prado, Mercedes-ҳои сечка объёмни ва дигар навъи мошинои Opel Vectra ҳастанд ки бо нархҳои арзон баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дамагарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамаз сурат маълумот чоро кунем, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. навора сар мекунем, марамат рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Toyota Camry аст ки американка вагони бадрон нав овардагианд. соли бароишаш 2011 сола ки сӯзишфурӯш мегад бензини холия, моторш мегад 35 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегад бе ниҳоят тоза бадрон ки дар Тоҷикистон ҳоли умуман гаштагӣ нест. мошина нав ба ҳами қарибӣ мегад оварда мегад, растамошка карда мегад, не ки ҳоли номерош қатъи ҳуҷҷатош мегад кадагӣ нест, яъне ки номер мегирем ва ҳуҷҷат мекунем. растамошка шидагӣ бадрон мошин умуман дар Тоҷикистон ҳоли гаштагӣ нест. 4 балон пачка, 4 диска, электропакет, кондитсионер, задни камера, дӯстони азиз, монитор, салон кожни, 158 000 пробег, люкам дора бадрон мошин мегад бе ниҳоят тоза аст, ягон камбуди нав дора бадрон. ин мошина бадрон яъне ки чун ҷудо карда овардагӣ ҳастанд бадрон ки хали мошиное ки хали простата ки хали ягон аксион ягон чи гирифта ин мошинора специально ҷудо карда мисол овардагианд ки бе ниҳоят тоза аст, гарантикати любохе бе пробега кунед. нархи мошина меган 155 та гуфтесем бо арзон ом мешавад. ин мошин дар шаҳри Бухтар яъне ки Қорғотепада қарор дорад. мошин ҳоли ҳуҷҷат кардагӣ нест, як номер мегирем ва ҳуҷҷатшо мегирем фақат газ метен. ина рақамҳои телефоншон навистагӣ аст, кадоми шумо агар харидор бошед 155 бо арзон мешавад. марамаза поин худ вагони американка 2011 сол бо ҳамаи чизош ва аргина сифат бадрон. лайкотон назаред ва навори моро дар ватсап имотон падлисаш кунед. дем мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс бадрон ки сечка объёмни соли бароишаш 1998 аст ки бензин газ ардаш кор мекунад, гази евро 4 дорад. моторш мегӯяд 8 литр, коробкаш механика, системаи мошин мегӯяд беҳтарин бадрон. мошин мегӯяд гази евро 4 та балон пачка, 4 диска, 10 моҳи дига ҳуҷҷат, 10 моҳи дига танировка, ходовой кардагӣ бадрон. мошин мегӯяд масъала алиш кардагӣ, антифриз алиш кардагӣ, ҳама ҷош мегӯяд 100% задни камера, чихолаи пачка, монитор, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд ягон расходор, ҳамаи расходорш кардагӣ аст, мегӯяд ҳуҷҷат, танировка ҳамашон 10 моҳи дига яъне ки срок доранд. мошин полни худ объёмни радной краска сафед, ягон ҷои краскаш ягон сарапина яъне харошдагӣ надорад. дастроҳша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 73 000 сомонӣ бадрон бо арзон муомила мешавад. 4 дискаҳои заводской рамашка, 4 та балон пачка, системаи мошин мегӯяд бе ниҳоят тоза, мошин мегӯяд тоқа дуруни ҳами шаҳри Душанбеда гаштагӣ. нархи мошин бадрон 73 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе 9 километрда қарор дорад. кадоми шумо ки харидори аниқ будед рақамҳошон, рақамҳо мегафон аст кор мекунад ва рақамҳои тселшонам кор мекунад. ҳар ду рақамҳошон бисёр соат кор мекунад. маърама дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем бо арзонтар карда метиҳанд. хоҳиш мекунам лайкотон нагузоред ва ссилкаи навора падлисаш кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Prado аст ки Дубай вагони бадрон соли бароишаш 2009 сола ки сӯзишфурӯш мегӯяд бензини холӣ, моторш 4 литр, коробкаш автомат, системаи мошин мегӯяд нав мегӯяд бадрон ки нав ай вагон овардагӣ ҳастанд, яъне ай Дубай мошин дар Тоҷикистон гаштагӣ нест. уже растамошка кардагӣ ҳастанд ва ҳуҷҷатшам кардагианд як сола. 4 та балон пачка, 4 та электропакет, кондитсионер, монитор, кожни салон, мултирул, люфт, яъне ки мошин бадрон полни худ комплектаксия, яъне ки фул мекунам чи мошин обчи ҳама чи дорад бе таъриф. худтон медонед люка ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд бе ниҳоят тоза ва кам гаштагӣ аст. инҷа пробегаш бо наистагӣ аст. хоб дастроҳша мегӯяд мефурӯшем бо нархи 250 000 сомонӣ бо арзонтар ом мешавад. ин мошин мегӯяд дар
шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. Задни камера мониторамаш кор мекунад. Фақат дӯстони азиз мошинчаро мехаред, фақат газ метен. ин рақамошон аст кор мекунад. Бисёр шуда мошинчаро тамошо кунед чӣ хел салонш тоза аст ва аз берунша мошин радной краскае бе ягон таъриф ҳама ҷош кор мекунад, ҳамаш радной аз худашай. Зуборка Дубай Бадрон вагони марамат дигар маълумоти упраша аз соҳибаш аниқтадагари мошинчаи бениҳоят тоза бе ягон расход. Агар шумо тамохали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад Бадрон, шумо метавонед ки тамохали сурат, маълумот, адрес, рақамотона қатъӣ ҳама маълумотош нависта ки мо дар видео оянда фурӯшда, рекламада мегузорем. хоҳиш дорем ки лайкотона гузорем ва ссилкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем, ссилкаша подлицаш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи седан Бадрон радной краска соли барои 1995 аст ки неки ранги сулои 98-97 сайстани хел метовад, яъне ки тозаи мошин. мотор 1.6 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд беҳтарин Бадрон, мотор 1.6 инжектора, коробка механика, саолати мошин беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат кардагия Бадрон, мошин мегӯяд 10 литр газда 90 мегӯяд зиёд мегарда, мегӯяд аз 90 боло бошин. мошин полни худ губкават кардагия аст ва полни худ мегӯяд шумазалатсия кардагия аст Бадрон, 4 диска 4/80%. мошин мегӯяд ягон кам буда фақат мегири газ метиҳӣ. ин мошин қарор дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. бо одамоне ки мехаранд мегӯяд бо арзонам кардан мешавад ва ягон Opel Astra J бошад мегӯяд алиш мекунем болоиш сум метиҳем, ягон Astra J соз бошад мегӯяд болоиш мегӯяд сум метиҳем, алиш мекунем. кадоме ки сумкати мегирам мегӯяд ин мошина арзон мешавад, дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. рақамошон дар поёни видео астае, WhatsApp-ам пайваст доранд. кадоми шумо ки хайдор бошед Бадрон, маромад дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон занг зада гирем. дӯстони азиз, шумо агар ногуфта намуда ҳамхари реклама бошад, мошино, хонаҳо, маромат рой кунем, фурӯшда мегузорем. шумо агар чӣ мошине ки хайдане ки бошед, мисол кадом мошине ки ба шумо маъқул аст, ҳамхали маркош дар комментара нависед. мо мошинои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда албатта ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем, фақат шумо дастгирӣ кунед, фаромӯш насозед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Toyota Corolla аст Бадрон ки дар кузофи караван соли 2008 сола ки сӯзишфурӯши мегӯяд дизелае. моторш мегӯяд 2 литра, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза, мегӯяд ягон камбудӣ надорад. Бадрон ҳозир ҳамин мошина бо видеошам аст, видеошам нишон метаҳем, мисол тамошо кунем ба хулоса карда занг занед. мошин Бадрон бе ягон камбудӣ радной краска аст, хеле ки дасти як одамда гаштагия. мошин 4 та балони қариб ки нав аст, 80%, 4 диска, салон тоза, электропакет, кондитсионер, кожаный салон, радной краска Бадрон. мошин чӣ хеле гуфтам, хеле ки дасти як одамда гаштагӣ аст. мошин ягон такси пакси умуман гаштагӣ нест. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, фақат ҳамин корои оилавида гаштагия Бадрон. дастфирошам мегӯяд мефурӯшад, мегӯяд бо нархи арзон мегӯяд соҳибшон 65,000 сомонӣ. ҳамин хеле састаи Бадрон ай 70 та кам нест, неки одамда сум далокара мошина арзонтар фурӯшад. нархи мошина чӣ хеле гуфтам 65,000 сомонӣ дар ноҳияи Қумсангида қарор дорад. люк, кондитсионер, ҳама чиз дорад Бадрон. ина рақамошон тисела ва рақамҳои Россияшонам кор мекунад. дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. 65,000 сомонӣ, рақамошон ҳардушон Тоҷикистон ва Россия аст. дар рақамҳои Россияшон WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд соҳибуш бо арзон мекунем, дастфирошни сум далокора. маромат занг зада бо қатъичон дигар маълумоти пурраша қатъӣ соҳибшон гап зада пурсед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон Toyota Mark II аст ки соли 1996 бензин газардаш кор мекунад. моторш мегӯяд 2 литра, коробкаш автомата, сайстани мошин мегӯяд нахаду ҳамаҷош кор мекунад. радной краска Бадрон хадавои кадагӣ, 4 диска, 4 электропакет, кондитсионер, ҳамаш 100%. мошин мегӯяд ҳамаҷош кор мекунад, мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дастфирошам мегӯяд сум далокора мегӯяд мефурӯшем бо нархи 18,000 сомонӣ Бадрон. ин мошин мегӯяд қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғонтепада қарор дорад. 18,000 сомонӣ аст, бо ягон сум дигар арзон мекунад. рақамҳои тиселшон аст, яъне ки индиго кор мекунад. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирем. то қас суми холӣ гуфтагӣ аст соҳибшон алиш мегӯяд умуман намешавад суми холӣ Бадрон. рафта мошина аз пеш бидем бо ягон сум, яъне ки бародарӣ ва муомила мекунанд. то қа суми холӣ.
хоҳиш мекунем дӯстони азиз лайкотонам мегзорем ва силкаи навори моро дар васط имотон подлисташ мекунем. Чӣ мошине ки ба шумо дар кор аст дар комментари нависем. Мошини гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда бари шумо видео карда пешкаш мекунем. Дастгиритонро фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Sayyobaдрон Opel Vectra аст ки соли 1989 бензин газ зардош кор мекунад. моторш мега 1.6 модулаи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад Бадрон. 4 та калпак, 4 баллонои 60%, салон шамсуд аст, мотор ҳолати корида, радной краска Бадрон. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ мега айҷош заводид мешавад, меравад, меояд. яъне ки ҳолати хуби техникида мега соҳибшон. дастфирошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 8200 сомонӣ Бадрон. боз мега камтари дига мегад муомила мекунем. тоқа суми холӣ мегад алишна мешавад. мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. гуфтанд ки дар куҷошай территорияи Душанбе наздикаст тамом. ина рақамҳои телефоншо билай наста Бадрон кор мекунад. дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо мегирем. агар ин мошини савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гирем. мошини бениҳоят нархаш арзон аст ки 8200 сомонӣ Бадрон. марамат успед кунен гирем. дар имрӯза навор ҳамин мошини фурӯшӣ доштем Бадрон. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.